ассалому алайкум дӯстон тамошобинони муҳтарам, хуш омадем ба шабакаи мо. имрӯза мавзӯи мо дар бораи футболисти ливерпул Муҳаммад Салоҳ чӣ хел ғазаби мусулмононро овард ва дар бораи муроҷиати ҷаноби олӣ ба ҳамаи тоҷикон. пеш аз видеоролика сар кардан як реклама мешавад ва баъд видеоролика сар мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница доранд ва намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунанд, марҳамат, компания беҳтарин барои шумо. дар ин компания мошинҳои нави замонавӣ дорои Wi-Fi буда шуморо гирифта ба граница бурда меоранд. барои гирифтани патент, барои ба қайд мондани регистратсия ва барои якчанд мушкилиҳои дигар метавонанд ба шумо кӯмак кунанд. номеро дар рӯи экран ва дар описани видео. агар айноми канали Таҷлиён занг занед, ба шумо 500 рубле скидка мекунанд. футболбози номӣ яке аз беҳтарин футболбозои замони ҳозира Муҳаммад Салоҳ, бисёриётон мешиносенаш ва ҳама мо медонем ки Муҳаммад Салоҳ мусалмон аст ва рӯзҳои наздик дар инстаграмаш Муҳаммад Салоҳ як сурати хича монд ки бисёри мусалмононро ғазабнок кард ва бисёри мусалмонон дар комментарияи ҳамун сурат ҳар хел суханҳо нависонанд, суханҳои қабеҳ не, просто суханҳое ки барои чӣ ҳамин кора мекуна ва барои чӣ ҳамхали либосҳоро реклама мекуна, вақте ки хича мусулмони ҳақиқӣ мегира, вақте ки баъди гол задан саҷда мекуна ва бисёр мусулмони ҳақиқӣ будана нишон метаҳад, не ки баъд мисол хеле суратҳоро мемонанд. ҳозир сурата шумо дар рӯи экран дидесен ва мумкин бисёротон ҳамин сурата дидену нафаҳмиден ки мисол ҳамин сурат чӣ ҷои безебӣ дорад ки мисол мусалмононро ғазабнок кард. ва агар мо ҳамун футболкаи Муҳаммада суратҳоша аҳамият диҳем, агар дар ҳамун ҷо плейбой нависондаге ва сурати харгӯша бо галстук. ва ин чӣ маъне дорад? ҳозир ман ба шумо мегӯм. И журнали плейбой яъне ки эротический журнал барои мардакҳо ва хитон уже фаҳмидем ки хеле чизо барои мусалмонон дуруст нест. чӣ хеле ки гуфтум, бисёри одамо дар комментария ҳамин сурат нависонданд ки вақте ту хита мусулмони ҳақиқӣ мегирӣ, вақте баъди голзанӣ саҷда мекунӣ, рӯ ба осмон мебардорӣ ва Аллоҳа миннатдорӣ мекунӣ, не ки баъди якчанд вақт футболкаеро мепӯшӣ ки бар зидди ислом аст ва ҳамин чизҳо бисёри мусалмононро ғазабнок кард. ман ягон чиз гуфтанӣ нестам ки мисол кори хато кард. ҳар як одам фикри хича дорад, ҳар як одам медонад ки чӣ кор кардааст ва чӣ кор барои ӯра дуруст аст ё нодуруст аст. ман чизе ки шидагиаст, чизе ки мисол одамо гуфтесанд, ман ҳамун чизро ба шумо расондам ва шумо чӣ фикр ақида мебарорен баъди дидани ҳамин сурат, метавонед дар комментария фикротонро нависед. пеш аз оне ки ман суханҳои ҷаноби олиро мемонам, яъне ки муроҷиати ҷаноби олӣ ба ҳамаи тоҷикон мондана, ман мехоҳам ҳамаи тоҷиконро, ҳамаи ҳамватанома ба ҳамин рӯз, яъне ки ба рӯзи кушодашавии геси роғун, якум агрегати геси роғун табрик кунам. бовар кунед, ин хеле пешравӣ барои давлату миллати мо мешавад, бисёр кӯмак мерасонад барои тоҷикистон ва дар оянда хеле корҳои бисёра, хеле зиндагии мову шуморо сабуктар мекунад. ва тамошобинони муҳтарам, ман боварӣ комил дорам ки корҳое ки рӯзҳои охир гузашт, ҳамаи шумо хурсандем ва худованд ҳама вақт ҳамахел хурсанд бошен ва биёен гӯш мекунем суханҳои ҷаноби олиро. ва пеш аз оне ки видеоролика ман мемонам, ман бо ҳамаи шумо хайрхуш мекунам, хитона эҳтиёт кунем, видеороликҳои нав интизор шавен ва касе ки дар шабакаи мо обуна шудагӣ нест, ҳатман обуна шавен, видеороликда лайк монен, фикротон дар комментария нависен ва ҳозир бошад биёен гӯш мекунем суханҳои ҷаноби олиро. аз номи ҳамаи ҳозирин, аз номи кулли мардуми Тоҷикистон ба ҳар як иштироккунандаи ин чорабинӣ ва ин чорабинии сатҳи баланди фарҳангӣ як ҷаҳон ташаккур ва миннатдорӣ баён мекунам. ман нисбат ба чорабиниҳои фарҳангии гузашта ҳоло ба раиси шаҳрам таъкид кардам, маҳфили имрӯза аз ҳама аълотару хубтару беҳтар буд. аҳсан, офарин ба ҳар як иштироккунанда, махсусан ҷавонон. ҳамаи шумо ҷавон ҳастед, аксарияти мардуми мо ҷавон аст. ҳамаи ҳамин заҳматҳо барои шумо насли ҷавони имрӯза ки шумо оянда ин давлатро шоҳибӣ кунед, бунёд кунед, сарварӣ кунед. ҳама заҳматҳо барои шумо ҷавонони имрӯза аст. ба ҳамаи бастакорон
کارگردانها، هیئت اونایی که تهیه‌گران بودند، من یک جان تشکر و minnatdorӣ بیان میکنم. بهترین صحنه سالهای آخر به شمار می رود و این چهارمین محفل فرنگی را من تحفه بهترین با کل ساختمانچان کاخ گویم که نوری راغون می شمارم. از این تحفه بهتر دیگر نمی شود و باوری کامل دارم که ساختمانچان روح الهامی تازه گرفته و سال آینده چرخ دویم یعنی اگریگت دویمی نیروگاه برقی آبی راغون را ما به استفاده میدیم. دوستان عزیز، هموطنان عزیز، همین فرصت را استفاده برده بار دیگر به همه کل هموطنان مراجعت میکنم. در دنیا کار نمیشدگی نیست، ذوق داشتن نمانده کار، وطنمان صدقاً دوست داشتن نمانده کار. وطن مای شما، دولت مای شما. ما باز هم سرجمانه زحمت کشیدنمان در کار است، صدقاً زحمت کشیدنمان در کار است تا جشن 30 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان، وطن عزیز و محبوب خود را، تاجیکستان عزیز را باز هم آباد و زیبا گردانیم. احسن و همه کلی مردم تاجیکستان را باز و این روز فرخوده و این روز تاریخی تبریک و تهنیت میگویم. با شما همه اشتراک کنندگان، من شاهد بودم شما چگونه اذیت میکشیدید. اکثریت دانشجویان هستید، اهل صنعت و فرهنگ. احسن، آفرین با شما. سلامت باشید، خوشبخت باشید، آباد باشید.